Ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи навбатии файзи дастархонро оғоз менамоем шуд. Аз дидани намуди зоҳирии ман шумо дар ҳайрат ҳастед ки чаро ман дар хона бо ниқобам. Ман имрӯз ин ниқобро пӯшидам ва албатта худо кунад ки чунин зарурат ба касе пеш наояду дар хона ҳам ниқоб пӯшем. лекин ман аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин гуна ниқобҳои тиббиро дар берун, дар кӯча вақте ба берун мебароям, ҳатман онро пӯшем, чунки ягон мушкилие надорад пӯшидани ҳамин ниқоб аз истифода аз маҳлулҳои антисептикӣ ё ин ки дастро тез шуста истодан ба фикрам ягон ҷои мушкилӣ надорад ва бемалол бошад. Аз шумоён эҳтиромона хоҳиш менамоям, вақте бо зарурате ба берун баромадед, ҳатман ниқобҳои тиббиро пӯшед. Масофаро байни якдигар ҳатман риоя намоед ва дасти худро тез шуста истед ё ин ки аз маҳлулҳои антисептикӣ истифода намоед. Агар ки мо бо ин амали худ баҳри коҳиш додан ё худ эҳтиёт намудани як нафари дигар ҳиссагузор шуда метавониста бошем, пас биёед ана ҳамин амалҳоро иҷро кунем ҳамроҳ. Хуб чанде пеш ба ман як нафар занг заданд, 61 сола сину сол доштанд, худро муаррифӣ карданд ва хеле як дилсӯзона хоҳиш карданд ва гуфтанд ки мо тавассути телевизион ба мардум расонем ва хоҳиш намоем ки боз камтари дигар сабр кунем, дар хона бимонем, бо таҳаммул бошем. Он кас гуфтанд вақте ба берун баромаданд, диданд ки мардум чӣ хел озодона гашту гузор мекунанд, бе ниқоб, бе риояи масофа ва хеле мутассир шуданд. Ва албатта мо ҳам дар навбати худ хоҳиш мекунем ки дар хона бошед, бе зарурат ба кӯча набароед ва агар ки баромадед, мо мефаҳмем ин зиндагӣ аст, ҳаёт аст, идома дорад ва хоҳ-нохоҳ бо ягон хуб зарурате ба берун мебароем ва ҳатман мо бояд ниқобро пӯшем, масофаро риоя кунем, дастҳои худро тез бо собун шуста истем. Инак барномаи файзи дастархонро оғоз менамоем ва мувофиқи хоҳиши шумоён тамошобинони азиз ки дар сомонаи телевизиони Симои Мустақили Якун навиштед, тарзи тайёр намудани шавларо мо имрӯз нишон медиҳем. Ман албатта боварӣ дорам ки ҳамаи шумоён соҳибхоназанҳои азиз, кадбонуҳои меҳрубон хуб тайёр намудани шавларо медонед. Он ҳам бо якчанд намуд тайёр мешавад. Имрӯз бошад мо намуди як анъанавии маъмули онро бори дигар барои шумоён тайёр мекунем, нишон медиҳем ва ҳамроҳ хӯрок мепазем. Инак омода бошед. Барои тайёр намудани шавла ба мо пеш аз ҳама бринҷ лозим аст, равған, сабзӣ, пиёз, зира ва аз ҳама чизи муҳиму аҷоиб қоқ лозим аст. Ин зардолҳои хушк карда шуда. Ана акнун мо аввал сабзиро ё ин ки майда пора мекунем, наргиси реза мекунем ё ин ки аз ана ҳамин таҷҳизот яъне асбоб мегузаронем. Ана ин тавр, чунки хуб пухтанашам осону ба зеб ҳам мешавад. Хуб сабзиро пора карда шудем. Акнун пиёзро реза мекунем. Як дона пиёзро мемонем, ба мо лозим мешавад. Боқимонда пиёзро реза карда реза мекунем, тунук реза мекунем. Бо гарм шудани равған мо гӯштро аз гӯшт қимакунак мегузаронем ва дохили он як дона пиёзро ҳам ҳамроҳ мекунем. Ман инҷо пешакӣ қаблан гӯштро тайёр карда мондам. ҳозир онро майда мекунем. вақте ки гӯшт каму беш майда шуд, мо пиёзро ҳам ҳамроҳ мекунем. бигзор пиёз ҳам ҳамроҳи гӯшт қима шавад. равғани мо гарм шуд, акнун пиёзро мепазем.
сабзиро мо бояд нағза кард бирён кунем то ки мулоим шавад. То бирён шудани сабзи мо метавонем гӯштро ки қима кардем онро ба тарзи мана ин хел хурд шакл онро лӯла мекунем. тамошобинони азиз, навобардори мо имрӯз ҳам аз ҳамҷон аст. ҳамроҳи ман кор карда истодааст дар ошхона. рафти тарзи тайёр намудани таоми миллӣ бо номи шавларо ба навор гирифта истодааст. ман ҳар боре ки дар хона шавла тайёр мекунам, худо раҳмат кунад, модаркалонам ба хотирам меоянд. он кас ҳамин таоми миллиро хеле дӯст медоштанд. мегуфтанд ки шавла мулоимакак хӯроки кампирхӯрак мегуфтанд ва ҳатман ба модарам мегуфтанд ки ё ин ки худашон вақте ки тайёр мекарданд қабурғачаҳои хурд-хурдакаки гӯсфандро ҳам ба ҳамин таом андохта онро дар зирбаки он бирён мекарданд. ин хел қимаро ё ҳамин хел кулӯла мекарданд ё ин ки ба шакли ҳамту озод бирён мекарданд. ман дар аввали барнома гуфтам ҳар кас тарзи тайёр намудани шавларо ба таври худ омӯхтааст ва мақсад як аст ҳамин таоми миллӣ тайёр шавад, бомазза шавад, мулоимакак бошаду на танҳо кампирхӯрак барои аҳли оила ҳам пешкаш бошад. ҳозир дегро хабар мегирем. биринҷро акнун мо тоза мешӯему, ҳамроҳи сабзӣ бирён мекунем. Хоқро тоза мешӯем ва онро низ ба дег меандозем, мепазем. Хоқро ҳам меандозем. хуб, қариб ки шавлаи мо тайёр. акнун бояд ки вай ҷӯшад, нағз паста как мекунем аловашро бигзор ҷӯшад, тамоми маҳсулоти дохили он нағза как мепазад, биринҷам ба қавли пой дароз мекунад, биринҷаш мепазад ва мо онро камтар ба дам мекунему, тамоми як 3 то 5 дақиқа, баъд онро пешкаши шумоён менамоем. шавлаи бенамак нашавад, намакашро аввал мебинему, баъд камтар намак мепошем. хуб, тамошобинони азиз, шавлаи мо 5 дақиқа кам тайёр аст. камтар ҳамин аз 3 то 5 дақиқа бояд вай дам гирад. аловашро мекушем, хомӯш мекунем. тамошобинони азиз, шавлаи мо тайёр шуд. акнун ман боварӣ дорам ки шумо низ дар хона барои аҳли оила, пайвандон ҳамин гуна шавлаи мулоимакаки бомаззаро албатта бо қоқ тайёр карда пешкашашон менамоед. инҷо хуб мо ҳаддалимкон кӯшиш кардем ки хоҳиши шуморо ба ҷо орем ва ин намуди таоми миллиро тайёр карда пешкашатон созем. шумо бошед дар навбати худ дар хона бошед,
безарурат ба берун набароед ва агар ки ҳамин хел ҳолат шуд, шумо ҳатман аз никобҳои тиббӣ истифода баред, фосиларо байни якдигар ҳатман риоя намоед, тез дастони худро бо собун шӯед, оби ҷӯшро зуд кам ва тез хуб истеъмол намоед, нӯшед. боқӣ тармеваҳо ё худмеваҳои полизии тобистон аллакай баромадааст, аз он истифода кунед, истеъмол кунед, аз витаминҳо бой аст ва албатта нони бо гӯшт, нони гӯштдор, ин фикр накунед, инро ман тайёр накардам, ин аз тарабхонаи Фирдавс аст. Истеъмол кунед. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед, ба ман нависед, тамос гиред ва боз кадом намуди таомҳои миллиро тайёр кунем ба мо пешниҳод диҳед. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед, дар хона бошед. Хайр.